ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзаи саломатиатон хубай духтарако. Дар магазини 108 бозори Корвон, тарафи пажарка дим дарвоза. Инами 108 магазин реди магазини шишаги акция рафтистай бад медонен духтаро. Ин магазин туҳфа метия. Агар фаҳмем ки чӣ туҳфа ва бояд чӣ кор кунед барои туҳфа гирифтан, пас то охири навор тамошо кунед, мефаҳмед. Беҳтарин туҳфа пешниҳод шудагиай, марҳамат, дер накунед, и фурсата аз даст натиҳед духтарако. Ҳозир ворид мегардем, ман новинкаҳошона, аксияҳошона шумода мефаҳмонам, нишон метиҳам, метавонед омада харидорӣ кунед. Хушхабар, барои туҳфа гирифтан чӣ бояд кард? Тамошобино, чӣ хеле медонен акция рафтеста, янамин 650-750 сомона абаяҳо 500 сомон шидагиай кори дастӣ. Боз я акция дига ки агар дута намино харидорӣ кунен 500 сомонаҳо, якта туҳфа, як абая шумо метавонед ки туҳфа бигирен. Иҷода двойка ҳастай, тройка ҳастай, ҳама шарф доранд. Тоза абаяҳои Дубай. Аз сабабе ки мисол дига абая намебиёра, ин нуқтаи савдо фақат кирта мебиёра, барои ҳавай ҳамаша бо нархи арзон пешниҳод кардагиай, фурсата аз даст надода духтаро, ҳатман омада харидорӣ кунед. Духтаро иёша бинен бо чихе хушруван, инамино ҳамаш акцияда ғалтидагиам. Баъзеҳош инамин намудош 800 сомон буд, диден чанд вилюран, ҳамаш кори дастӣ. Ҳозир боша дуташа мехари, якта туҳфа мегирӣ. Хулас беҳтаринан, дер накунен ҳатман, ҳамаш бо кори дастӣ, тоза бори Дубай. Духтарако иёша бинен бо чихе хушрӯ. Мана ҳамиёшам аксия ғалтидагиай, бовар кунен қимат бидан. Леки ҳозир шумо агар дута харен 500 смида, якташа бо туҳфа мегирен, бовар кунен и хели нарх ягон ҷода нестай. Мана ҳамаш кори дастиай. Ина инош вилюрои тозаяй, ана инош бошад, диден аҷоиб хушрӯшаткои фасон, инаҳо ҷаҳоям гиранд фасонай 750-800 сомон буд бисёрош. Ва духтарако иёша бинен чихе хушрӯвай, дидаги бирен дига наворомда чӣ нарх будан, ҳозир бошад 500 сомонда мегирен дута, мисол 500 сими дуташа мехарен 1000 сомда, яктай дигаша шумода туҳфа метиҳанд. Марамат ҳатман биёен, беҳтарин иқдом кардагиай анами магазини 108. ба тамошобино як тайнами 1000 сомона ҳаста, ира акция кардагиян 800 сомон. Марҳамат, хоҳишмандо абая дораву кирта беҳад хушрӯчаяй, мана стилни гуфтигапо, метавонед аз инам харидорӣ кунен, аз акция истифода бурда. Ана пояфзолошона, пояфзолои беҳтарин доранд. Ина касоне ки омадан наёфтан, бор бо омад, марҳамат, биёен, размеро ҳамаш омадагиай, бори новинка. Нархошон и тараф чанд сомай? 350 сомона, бо ягон сум арзон меша духтаро, марҳамат нависен. Ина и тарафа, и тараф 250 сомон, ина ино 350 бо арзон мешава, иёш боша 250 сомон. И тараф ҳамаш, и тарафа бинен ҳамаш 250 сомони. Хулас беҳтаринай, ҳамиқа хушрӯванай, пеш качествашондам гап нестай. Баъд инчунин духтаро, киртои паплинка се гуфта буд, мана паплинои туркӣ ҳастай, ба ҳазур биёен, акция кардагиян. Ино ҳозир чанд сум шудагиай? 380, 350 да метиҳанд, 450 буд, 450 буд, ҳозир 350 сомон шудагиай. Бушрая паплинаки гилмайдаи беҳад фасон, качествои беҳтарин. Духтошон ҳархелаяй духтарако, бо биёнай пеш бинен, размеро ҳастай. Ана баъдан бо багизана, ино багизаҳо ҳастай, мана сафедош ҳоҷаҳода, ана хе вишифкадорои рангаш ҳастай. Бинен чихе хушрӯ паплинан, шута мепӯшен, тоза бори туркӣ. Инора чанд кардагиян? Меркаш 520, маламеркаш 450. Маламеркаш 450, балшмеркаш 520 сомон. ки хушрӯи бадан багизора мекован, худшон муштариёшон ҳаст, клиентошон худшон ҳаста и фирмара мекован. ина духтаракое ки багиза мекофтен, анами нуқтаи савдо биёен, ҳама намудуш ҳастай, метонен харидорӣ кунен. ира бинен ози ай пешам нишон тиём, гулош беҳад гули хушрӯвай, сафедош бо ду қавата паткла дора ки маҳкамаки хушрӯ боша. Марамат ҳоҷаҳои азиз биёен, мана бинен чихе рангои хушрӯ дора, вишивкои фасон, беҳтарин нарх пешниҳод шудагиа. И тараф ҳам хел киртора арзон кардагиана. Ина ино 350 сомон бо арзон мекунанд. Ана ино тоза туркиёи чӣ буд гадензе?
650 сум буд, 400 сомон гадензияна, Викторияян духтаро. Марамат касоне гирифтаган чон медонанд баъдан духтарако иҷада ҳастай ипек. Касоне ки ипек гиран марамат ипекои тоза Туркияй бо дили пур метонед биёен. Ҳозир акция рафтистай 1100 сомон шидага. Ино 1300 будана. 1300 сомона ипек, 1100 сомон тоза туркиш. این نقطه سودا فقط باری دبی و ترکیه داره منه مرامت کوپرو 1500 1200 сомон. این ای طرف ده کوپروی 1500 هسته 1200 сомон کردگن. این کوپروشون دم گپ نیست به حد فسونه کن ستیلشون عجایب خوش رو دخترا. مرحمت کسی که باری توزه میکفت турецки тоза ипек яъне магазини 108 ҳатман биёед духтаро. ҳозир бо як бор дигар нишон метим мана бинед анами 108 магазин ва гадензиёра бинед чӣ хушрӯан буда маникен ана ипеко ина ипеко ина ё купрои 1200 шидага ина ин 1300 сума 1100 сомон шидагиян. хулос беҳтарин интихобай ҳатман омада бо айпеш борошона бинен.